ассалому алайкум дӯстон, бародарон, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаатон сиҳати сарбаланду хонобод ҳастед. Ина бародарҷоно бисёр мепурсед, якҷо мол мегирӣ, якҷо мол мегирӣ. Ай бозорро ҳам мегирем, айни ҷо ҳам мегирем бародарҷоно. Ина ҳамҷо баҳраҳод омадагем, баҳра. Ина гӯсфанда дидем? Ягон 700 та зиёд гӯсфанд бародароҷон. Бузам ҳаст ина. Оли ниму шустаем, устудаем, наҳор мекунем тона. Ина бузорро бинед. ин кӯҳҳои хуросони худмона бародарон. ин хамбира бинед. ина барои калон калони ҳамёро оли ҷудо мекунем бародарҷоно. баъд дар навор мемонем. ина бинед. бузу гӯсфанда бинем бародарон. ина ҳаминҷо омодаги ҳастем. алафа бинед. сӯзай сер мекунам ҳоло. сиҳати сарбаланду хонаобод бошед бародари азизу бародарони азиз. хайр то наворҳои оянда.